ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. Салому алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Шуҳрат Қудратов, ҳуқуқшиноси Маркази амонсозии ҳимоя ва мутобиқсозии муҳоҷирон. Дӯстони азиз, ман мисли ҳар вақта бо шумо дар мавзӯи муҳоҷират суҳбат хоҳам кард ва имрӯз ба он саволое ки шумо дар зери видеое ки дирӯз дар каналам чоп шуда буд, ба якчанд саволҳои ки дар зери ин видео нависта шуда буданд ҷавоб хоҳам гуфт. Пеш аз он ки ба саволҳо ҷавоб доданро оғоз намоям, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ба канали ман обуна шавед ва лайкҳои худатонро гузоред. Ва оғоз менамоем аз саволи аввал, ки онро Муҳаммадҷон навистааст. Муҳаммадҷон мепурсад: манро 3 сола запрет на выезд заданд. Ман агар 2 сол баъд буром, баъд 1 сол метавонам омадан Россия? Як маълумот медодед ака. Муҳаммадҷон дӯстам, агар шӯъбаи сатҳи кор бо муҳоҷирати Федератсияи Россия муайян намояд, ки шумо запрет шудеду баъд аз 2 сол ҳудуди Федератсияи Россияро тарк кардед, ҳамун муҳлати запрети 3 солатон аз рӯзе ки шумо ҳудуди Федератсияи Россияро тарк мекунед ба ҳисоб меравад. Барои ҳамин имконияте ҳаст, ки вақте шумо ҳудуди Федератсияи Россияро ки тарк кардед, ҳамин 3 сола запрет аз ҳамон вақт ҳисоб карда шавад. Барои ҳамин Муҳаммадҷон, ҳарчи агар нисбати шумо қарор дар бораи маъни ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул шуда бошад, ҳарчи зудтар ҳудуди Федератсияи Россияро тарк кунед, ҳамон қадар барои худатон хубтар ва беҳтар мешавад. Дилшод Ҳамроев мепурсад: Шӯҳратака, номум дар реестр ҳаст, билет гирам, хона равам, дар аэропорт ягон проблема намешавад? Дилшод, нигоҳ кунед, мувофиқи фармони Президенти Федератсияи Россия зери рақами 1126 аз 30 декабри соли 2024 шахсоне ки ному насабашон дар реестр ҳаст, ду варианти кор ҳаст. Ду варианти ҳалли корашон мавҷуд мебошад. Якум варианташ бояд то 30 апрели соли 2024 ҳудуди Федератсияи Россия тарк кунанд ва дуюмаш то 30 апрели соли 2024 буду бошташон дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ гардонанд. Агар шумо билет гирифта ба Тоҷикистон баргардед, ягон проблема намешавад. Лекин агар шумо ному насабатонро аз реестр нагирифта ҳудуди Федератсияи Россия тарк кунед, баъд аз 30 апрел нисбати шумо қарор оиди маъни ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул карда мешавад. Тамошои Боники Тоҷикистон ба пеш мепурсад: Так, аз Нуква гардондам, обратно ватан нежелательный гуфта, чанд қадар пас бо попробовать кунам омадан? Тоҷикистон ба пеш. Шумое ки як бор аз ҳудуди Федератсияи Россия ҳамчун шахси нежелательный гуфта гардонда бошанд, боварии комил дорам, ки нисбати шумо қарор дар бораи маъни ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул карда шудааст. Барои ҳамин тақрибан аз рӯзе ки шуморо аз аэропорти Внуково ба ватан баргардонданд ба бишти рӯи замин, тақрибан баъд аз 3-4 моҳ дар Тоҷикистон як санҷида бинед, ки нисбати шумо қарор дар бораи маъни ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шудан қабул карда шудааст ё не. Агар қабул карда шуда бошад, мувофиқи ҳамин қарор ки дар асоси кадом статья нисбати шумо ин қарор қабул карда шудааст, мо метавонем муайян кунем ки муҳлати маъни ворид шудани шумо ба ҳудуди Федератсияи Россия чӣ қадарро ташкил менамояд. Насим Питерский мепурсад: Ман патентро гирифтам, 6 моҳ официально кор мекунам дар Казань. Агар Питер равам, боз 6 моҳи дигар дар Питер официально кор кунам, продлит карда метавонам ё не? Нигоҳ кунед, Насим Питерский, якумаш ки вақти шумо патентро аз Казан мегиред, метавонед дар Казан 6 моҳ расман кор кунед. Аммо шумо яку якбора ба Питер омада 6 моҳи дигар расман кор карда наметавонед, чунки шумо патенти Питерро надоред. То шумо ба Питер омада, дар Питер регистрация карда патенти Питерро шаҳри Санкт Петербургро мегиред, тақрибан 1-1.5 моҳ мегузарад. Пас аз он ки шумо патенти Питерро гирифта дар Питер расман кор кунед дар Санкт Петербург, имконияти патенти Санкт Петербург боз ба муддати 1 сол дароз кардан мавҷуд мебошад. Шаҳобиддин Ятимов мепурсад: Салом алейкум акай Шӯҳрат, ман трудовой договор кардам, лекин солу таваллудам
соли тавалдам хато шудагӣ ягон зарар надорад. шоҳобиддин ягон зарар надорад. Агар дар трудовой договоратон соли тавалдатон хато нависта бошад, ба корфармо гӯед ки соли тавалдатон дар трудовой договор хато нависта шудааст. корфармо трудовой договорро иваз мекунад ва дар трудовой договори нав, яъне нусхаи наваш, соли тавалдатонро дуруст менависад. Ягон мушкилӣ надорад, фақат ба корфармо муроҷиат намоед, иваз карда метиҳад. Тамошои бо ники Франк Тоти мепурсад: картаи Сбербанки ман маҳдудият ҷорӣ карданд. Ограничения ҳозир бошад бо укази 11-26 ҳуҷҷатома қонунӣ кардестам, лекин барои қонунӣ кунам бояд дар банк вклад кушоям. нигоҳ кунед дӯстам, Франк Тоти, тамошоин бо ники Франк Тоти мувофиқи фармони президенти Федератсияи Россия зери рақами 11-26 ки онро шумо дар саволтон номбар кардед, дар ин фармон гуфта нашудааст ки ҳар як шаҳрванди хориҷӣ ки буду бошаш дар ҳудуди Федератсияи Россия ғайриқонунӣ ва барои буду бошашро қонунӣ гардониданд, ҳатман бояд дар банк суратҳисоб кушояд. дар указ омадааст ки дар фармони президент зери рақами 11-26 аз 30 декабри соли 2024 шахсоне ки буду бошашон дар ҳудуди Федератсияи Россия ғайриқонунӣ ному насабашон дар реестр аст, барои буду бошашон қонунӣ кардан онҳо бояд аз духтур гузаранд, ҳуҷҷат пешниҳод кунанд ки сиҳат ҳастанд, дактилоскопия гузаранд ва сертификат гиранд, яъне имтиҳон месупоред, сертификати донандаи забони русӣ, таърих ва асосҳои ҳуқуқ тамом. як хел вақтҳо дар шӯъбаи расия кор бо муроҷиат аз шумо метавонанд талаб кунанд ки шумо аз шӯъбаи андоз маълумотномае биёред ки қарздор нестед. Тамом. оиди кушодани суратҳисоб дар банк ягон гап нест. Барои ҳамин агар касе аз шумо талаб карда бошад ки мо буду бошад дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ мегардем маро суратҳисоб кушод дар банк, ин талабот ғайриқонунӣ мебошад. саволи навбатӣ: ман вид дорам, оилам 5 сол шуд, беҳуҷҷат метавонам бо указ регистратсия яксола кунам? Не, шумо агар оилатон 5 сол шуд дар ҳудуди Федератсияи Россия ғайриқонунӣ зиндагӣ карда истод, шумо метавонед бо указ буду боши оилатонро дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ гардонед, яъне регистратсия кунед. Аммо аввал регистратсия 3 моҳа мекунед ва пас аз тамом шудани муҳлати регистратсия 3 моҳа баъд аз он метавонед регистратсия 9 моҳа кунед. яку якбора регистратсия яксола карда наметавонед. так, саволи навбатӣ. тамошои бо ники номаълум, ҳарфҳои англисию, рақамҳои лотинию, гӯем ки чизое нависааст ки на номаш хонда мешавад, на аксаша дидан мешаваду. ҳамун читаре ки дар барномаи охирон гуфта будам, ҳамин кӯшиш кунедтон ки вай гуфта гап назанедтон. вақти шумо ному насабатонро бо ҳамин гуна ҳарфҳо менависед, ин маънои онро дорад ки шумо бо ман бо вай гуфта суҳбат карда истодед. дӯстон азиз, бо як бор такрор мекунам, вай ин калимаи тоҷикӣ нест. инра ҳамин ин калимаи ҳамун муғулӣ аст. муғулою карлукою барлосо ба ҳамин вай гуфта ҳамин калимаро ба забони тоҷикӣ ворид карданд. аз шумо хоҳиш мекунам вай гуфта гап назанедтон, вай гуфта нанависедтон. ман аллакай 3-4 кас шуд саволошро бо ҳамин номошона бо калимаи ҳарфҳои вай менависанд. ман намефаҳмам шумо чӣ мехоҳед, номотон чист. ба забони ҳарфҳои кирилликати ба забони тоҷикӣ номотон нависанд, вай менависанд, неҷ намефаҳмем. ассалому алайкум акай Шӯрат, ман аз Тоҷикистон омадам 23 феврали соли 2025. патент гирифтам. 14 март корфармо мегӯяд патента дар базаи МВД нест. патент дар база дасташба гирифта, баъд аз як ҳафта мигратсиони сахт ва рафтам, патентамро проверка карданд. ҳамаш сахт дар базаи МВД ҳаст, мегӯянд. илтимос гӯед ба куҷо муроҷиат кунам? 1 моҳ шуд бекор. дӯстам, нигоҳ кунед, агар шумо сахт ва рафта санҷида бошеду ва дар он ҷо гуфтанд ки патенти шумо дар базаи Вазорати корҳои дохилӣ ҳаст, ин маънои онро дорад ки патенти шумо дар база ҳаст. пулашро сари вақт супордан гиред ки то патентатон бекор нашавад ва агар 1 моҳ гузашта бошад, 1 моҳ дига вақт доред ки ба худатонро бо кор таъмин намуда, бо корфармо шартномаи меҳнатӣ баста, шартномаи меҳнатиатон дар шӯъбаи расти кор бо муроҷиат уведомления кунед.
ин корфармое ки шумо мегӯяд ки патента дар база нест номаъқул кардааст, шояд ӯ бо дигар база патенти шумо проверка карда истодааст. Патентатон дар база ҳаст, як ҷои тинҷу аниқ кор даромада, коратонро пеш баред. Александр Горбачев: салом алейкум акай, шӯрат экзамени Тоҷикистон иҷа кор метиҳад? дӯстони азиз, мо медонем дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия, яъне раёсати кор бо муҷирати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия намояндагии худашро кушодааст ва ин намояндагӣ ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ба ҳудуди Федератсияи Россия барои кор кардан меояд, дар ҳамон ҷо имтиҳон мегирад ва сертификат медиҳад. Он сертификате ки шумо дар ҷумҳурии Тоҷикистон мегиред, дар ҳудуди Федератсияи Россия ба гуфти шумо кор метиҳад. Барои ҳамин аз сабабе ки намояндаи раисати кор бо муҳоҷирати вазорати корҳои дохилӣ, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе кор карда истоданд, онҳо аллакай нону намаки ҷумҳурии Тоҷикистонро хӯрдаанд ва урфу одати расму оини тоҷикиро аллакай хуб медонанд. Барои ҳамин агар имконият бошад, аз ҳамун ҷумҳурии Тоҷикистон сертификат гирифта бед. Чунки агар шумо дар забони урусиям хуб надонед, дар Тоҷикистон сертификат гирифта метавонед. Чунки кормандони читар ки дар боло қайгардам, онҳо аллакай расми оини хуби тоҷикоро аз худ карданд. Кормандони раёсати кор бо муҷирати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия дар Тоҷикистон. Бисёри шумо ҳудуди Федератсияи Россия мебетон имтиҳон супордан наметонед, чунки дар ин ҷо расму оин, урфу одат дигар мебошад. Барои ҳамин сертификат аз Тоҷикистон гирифта омадан гиред. Ба кор метиҳад, гуфти ҳамин бародармо. Сунатулло Саидназаров мепурсад: акай шӯрат, ман патент доштам, официально кор мекардам, вовремя месупордам, пули патента аннулировать кардиянд. Чо кунем? Меган запрет мондиянд. аввал фаҳмидан дар кор ки сабаби аннулировать шудани патентатон чист. Агар шумо запрет монда бошанд, шояд шумо 2-3 ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ карда бошед, нисбати шумо қарор дар бораи маъни ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул карда шудааст, дар ҳамин асос патенти шумо бекор карда шудааст. регистратсияи шумо дар ин ҳолат бекор карда мешавад. агар шумо ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ содир накарда бошеду пули патента сари вақт супорда бошед, шояд шумо уведомления накардед сари вақт патентро, яъне бо ҷои кор таъмин накардед, трудовой договор накардед, уведомление накардед. Барои ҳамин дар мадди аввал фаҳмидан дар кор ки сабаби аннулировать шудани патентатон чист. баъд аз он мо метавонем бо шумо дар ҳамин мавзӯъ суҳбатамонро давом диҳем. вақте ки мо намедонем сабаби бекор шудани патентатон чист, ба шумо дар ин масъала ягон тавсия ёки гӯем ки роҳи ҳал кардани проблемаи шуморо дода наметавонам. Табаралӣ Турсунов мепурсад: ман патент дорам, трудовой дорам, лекин дар реестр номам ҳаст, лекин билет дорам Тоҷикистон равам, омада, метавонам илтимос ҷавоб диҳед? Табаралӣ, агар шумо ному насабатонро аз реестр нагирифта ба Тоҷикистон равед, дубора ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шудан наметавонед. Барои ман ба шумо тавсия метиҳам, агар трудовой договор дошта бошед, патент дошта бошед, регистратсия дошта бошед, ҳама ҳуҷҷатотон 100% бошад, гуфти собиқ раиси шаҳри Душанбе Маҳмадсаид Убайдуллоев, ӯ калимаи 100% бисёр истифода мебурд. агар ҳуҷҷатҳои шумо 100% бошад, аввал ҳуҷҷатотро ба шӯъбаи раёсати кор бо муҷирати ҷои зистатон пешниҳод намоед, ному насабатонро аз реестр гиранд, баъд ба Тоҷикистон ба бишти рӯи замин сафар намоед. Чунки агар рӯз ба Тоҷикистон равед, ному насабатон аз реестр нагирифта, дубора ба ватан баргашта наметавонед. Тамошобин Боники Алишер мепурсад: ман вид дорам, гирифтаама 5 сол шуд, ман метавонам гражданствода супорам? Бале Алишер, мувофиқи қонуни федералӣ дар бораи шаҳрвандӣ дар ҳудуди Федератсияи Россия, ҳар як шаҳрванди хориҷӣ ки вид на жительство дорад ва дар ҳудуди Федератсияи Россия бо вид на жительство 5 сол кор мекунад, зиндагӣ мекунад, фаъолият мекунад, ӯ аллакай асос пайдо мекунад барои супордани ҳуҷҷатош барои гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия. аз сабабе ки аз мактуби шумо маълум мегардад шумо аллакай 5 сол пеш вид на жительство гирифтаед, метавонед ҳама ҳуҷҷатотонро ҷамъ карда, тахт карда барои гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия супоред. Тамошобин Боники Алиҷон мепурсад:
номам дар реестр ҳаст, ман Дина аз Сахрова патент гирифтам, регистратсияи ман Мособл ҳаст. Ака ба куҷо муроҷиат кунем ки номро аз реестр бароранд ва чӣ ҳуҷҷат дар кор барои аз реестр баровардан? Алиҷон, агар шумо патент карда бошеду регистратсия дошта бошед, ба шӯъбаи расати кор бо муҳоҷирати ҷойи зистатон, дар куҷое ки шумо регистратсия доред, ба ҳамон ноҳия рафта дар шӯъбаи расати кор бо муҳоҷират ҳама ҳуҷҷатотонро пешниҳод менамоед ва ному насаби шуморо аз реестр мегиранд. Шумо бо худатон бояд регистратсия дошта бошед, патент дошта бошед ва ҳама чекҳое ки пули патента месупоред, ҳамон моҳои супурдагиашро бо худатон гиред. Ҳамин ҳуҷҷатҳои нишон медиҳед ва шуморо аз реестр мегиранд. Ва саволи охирон ки Давлат Раимқулов додааст, мехонем. Давлат Раимқулов мепурсад: маро аз аэропорти Домодедово барои иваз намудани насаб паспортро аннулировать карданд. Ман ба куҷо муроҷиат кунам ва муҳлати запрет чӣ қадар аст? Бо ҳамин паспорт 3 сол офитсиально бо трудовой договор кор кардам. Давлат дӯстам, аввал ба саволтон чунин ҷавоб медиҳам. Паспорти шумо, паспорти хориҷии шумо, паспорти хориҷии шумо паспорти шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва паспорти хориҷии шуморо дар аэропорт кормандони гумрук ёки кормандони сарҳад ёки кормандони ФСБ ёки кормандони ёки милисияи Федератсияи Россия аннулировать кардан наметавонанд. Паспорти шуморо фақат он мақомоте ки ба шумо додааст, яъне вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон ёки шӯъбаи ёки паспортно визави службаи вазорати корҳои дохилӣ, паспортни столи вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, фақат ҳамин ду мақомот метавонад паспорти шуморо бекор кунад, аннулировать кунад. Агар ягон хато ёки дар асоси қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ин паспорт ба шумо дода шуда набошад, дигар ягон мақомот наметавонад паспорти шуморо аннулировать кунад. Шумо шояд дар вақти гузаштани сарҳад гуфтанд ки паспорт ягон камбудӣ дорад, мо паспортро аннулировать мекунем, яке асосан шуморо бо дигар сабаб ёки бо дигар модда ба ҳудуди Федератсияи Россия иҷозат надоданд, ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шуданд. Чунин ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон наметавонад паспорти хориҷии Федератсияи Россияро ёки паспорти дигар давлатро аннулировать кунад. онҳо метавонанд санҷанд, бинанд, агар ягон хатогӣ, ягон камбудӣ дошта бошед ёки ба талаботи қонунгузории Федератсияи Россия ҷавоб надиҳед, онҳо ба шумо иҷозат наметиҳанд ки ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шавед. Аммо як ҳуҷҷати давлати дигарро мисол Федератсияи Россия наметавонад аннулировать кунад, яке гӯяд ки ин ғайриқонунӣ мебошад. Барои ҳамин дӯстам, агар шуморо барои паспорт гӯем ки гуфтанд ки аннулировать кардан ба ҳудуди Федератсияи Россия иҷозат надоданд дар омадан, шумо метавонед ба гӯем ки агар шумо ҳисоб кунед ки шуморо ғайриқонунӣ ба ҳудуди Федератсияи Россия иҷозат надоданд дар омадан, аз сабаб ки дар аэропорт шуморо гардонданд, шуморо ФСБ Федератсияи Россия иҷозат надод ки ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид шавед. Шумо метавонед ба ФСБ Федератсияи Россия бо мактуб муроҷиат намоед ва дар мактуб ваҷҳои худ ва далелҳои худро нависед ва пешниҳод намоед ки барои чӣ шумо ҳисоб менамоед ки шуморо ғайриқонунӣ ба ҳудуди Федератсияи Россия намонданд, ворид шуданд ва дар ин мактуб хоҳиш мекунед ки ба шумо иҷозат дода шавад ёки он қарори манъи воридшавии шумо ба ҳудуди Федератсияи Россия бекор карда шавад. Ин буд саволи охирон, бародарон, ва аз ҳаматон хоҳиш мекунам, касе ба саволҳои худ ҷавоб нагирифт, саволҳои худатонро дар комментарии ҳамин видео нависед ёки саволотонро дар WhatsApp ки дар рақамҳои 926 944 0206 ба қайд гирифта шудааст нависед. Ҳатман ба саволотон ҷавоб медиҳам. Боз як борига дӯстони азиз такрор мекунам, хизматрасонии мо, яъне машварати ҳуқуқии мо, консултатсияи мо ройгон нест. Барои ҳамин дӯстони азиз, касе ки савол метиҳад дар WhatsApp ёки ба телефон занг мезанедон, донед ки хизматрасонӣ ройгон нест ва худатон касе ки занг мезанад бояд барои ба саволтон ҷавоб гирифтан мисол як миқдор гӯем ки ҳаққи хизмати моро пардохт намоед. Бо ҳамин дӯстони азиз, барномаи имрӯзаро ба этмом мерасонем.
ва ба он саволое ки шумо дар зери ин видео менависед ба як қисми ин саволҳо пагоҳ ҷавоб метиҳем ва як видеои кӯтоҳ карда боз дар канали худ ҷой медиҳем. То бозид дӯстони азиз дар барномаи оянда.